қисми бистуми романи фирдавсӣ доғи фарзанд. дӯстони фирдавсӣ ба вай маслиҳат медоданд ки шоҳномаро ба султони нави ғазнӣ маҳмуд ибни сабуктегин тақдим кунад. ин султон ба зами шӯҳрати баҳодуриву ҷанговарияш ба шоирпарварӣ ҳам ном бароварда буд. ба дарбори ӯ дар ғазнӣ шоирони машҳури қасидагӯй гирд омада ба маддаҳони худ атоҳои фаровон додани султон вирди забонҳо буд. вале деҳқони асилзодаи эронӣ шоҳи турки ғуломзодаро сазовори шоҳномаи худ намедонист. аз тарафи дигар вай аз суннии мутаассиб будани султон меандешид. маълум буд ки маҳмуд шиаро бад мебинад, қарматиёну исмоилиёнро зоидаи шиа медонад ва дар куҷое ки ёбад мекушад. ба чунин султон рӯ овардани шоири шиамазҳаб чӣ натиҷае хоҳад дод? натиҷа ба эҳтимоли қавӣ надомату пушаймонии шоир хоҳад буд. ба тани шоири пир бемориҳо ориз мешуданд. вай ҳис мекард ки поёни умраш наздик аст. дар ин ҳолат ба қавли худаш даст ёзидан ба ганҷро бесуд ва нодаркор мешумурид ва ба фикри охираташ афтода буд. дар бораи саровонии хонавода баъд аз сари вай умедаш аз писараш ҳушанг ва домодаш рустамзод буд. шукр ки ҳушанг соли 36-уми умрашро ба саломативу нерӯмандӣ пешвоз мегирад. писар дар пиронсолии модараш такягоҳи ӯ хоҳад шуд. рустамзод шавҳари манижа ҷавони хушманд ба оиладӯст мебошад. иншоаллоҳ духтару набераҳои ӯ фирдавсӣ бо чунин шавҳару падар хор нахоҳад шуд. ӯ ба зану фарзандону набераҳояш китоби бузурги худро ба мерос хоҳад гузошт. ин буд фикру хаёли шоир, вале тақдир ба вай чизи дигаре пеш овард. ҳушанг дар асари камдаромадии мулк ва муҳтоҷии пул гоҳо ба танг омада бо падару модараш дуруштӣ мекард. мавридҳое мешуд ки вай аз ранҷонидани падар худдорӣ намекард. ба ӯ таъна мезад ки чаро умри худро ба қиссанависӣ зоя кардӣ, дар мадҳи ҳокимон қасидаҳо навишта силаю ато нагирифтӣ. писари тунху бо чунин таънаҳояш ба дили падари пир захмҳои дарднок мезад. кор то ин ҷое расид ки ӯ як пагоҳ сари як моҷаро қаҳр карда аз хона ба дар рафт. рӯзе чанд ғайб зад. дар хона надонистанд ӯ куҷо рафт. тирамоҳ буд. рӯзҳо сербориш ва сард шуда буданд. оқибат як бегоҳ ҳушанг маст ва хастаҳол саропо тар ба хона баргашт. шабҳангом таб баровард. табиб оварданд. давоҳои табиб ба бемор коргар нашуданд. табаш авж кардан гирифт ва фақат пагоҳии рӯзи чаҳорум фуромад. аммо бемор беҳол шуда буд. бо ҳамон беҳолӣ шабона ҷон канда падару модари бахтбаргаштаашро ба аъзои худ нишонд. мусибати ногаҳонӣ фирдавсиро ба бистари беморӣ афканд. ӯ мегиристу менолид. дӯстонаш аз шаҳр табиби хозиқеро оварданд. табиб фармуд ки дору даво дар кор нест. ҳамин бас аст ки дӯстони шоир дар наздаш бошанду бо вай аз ҳар дар суҳбат кунанд. латифаҳо бигӯянд то бемор аз ёди марги писараш ҳаддалимкон фориғ шавад. рӯзи чаҳоруми азодорӣ як пагоҳ
Фотима Бону, Манижа ва Рустамзод дар хона гирди болини бемор нишаста буданд. Шоир ба ногоҳ аз домодаш хоҳиш кард, ки давот, қалам ва коғаз биёрад. ҳозирон аз ин хоҳиши ӯ ҳайрон нашуданд, зеро ӯ бо вуҷуди бистарӣ буданд, гоҳ-гоҳ дар фикраш шеъре манзум мекарду онро ба ҳамсараш ё духтараш имло менамуд. давоту қалам ва коғаз ҳозир карда шуд. бемор боз хоҳиш кард, ки занон ӯро бо Рустамзод танҳо гузоранд. зоҳиран ӯ чизе фикр карда, вале онро дар ҳузури зану духтараш ба забон овардан намехост. занҳо оҳиста берун рафтанд. домод бо фармоиши шоир омодаи навиштан гардид. Рустамзод ҷавони хушсавод ва мирзои меҳтари деҳа буд. шоир бо овози хаста имло мекард. ҳамин тавр он пагоҳ марсияи пурдарду алами фирдавсӣ ба марги писараш ба вуҷуд омад. аз хонанда ба дарозии суханамон бахшиш хоста, дар ин ҷо аз он гирьяи падари мотамзада байте чанд меоварем. маро буд навбат бирафт он ҷавон, зи дардаш манам чун тани беравон. зи бадҳо ту будӣ маро дастгир, чаро роҳ ҷустӣ зи ҳамроҳи пир. магар ҳамроҳони ҷавон ёфтӣ, ки аз пеши ман тез биштофтӣ. ҳаме буд ҳамвора бо ман дурушт, барошуфту якбора бинмуд пушт. бирафту ғаму ранҷаш эдар бимонд, дилу дидаи ман ба хун барнишонд. дар тани пир нерӯи ҳаёт аз амал бознамонда буд. он нерӯ бемориро мағлуб кард. шоир сиҳат ёфт. тасҳеҳу такмили шоҳнома давом кард.